салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва алоқамандону дӯстдорони варзиш. Айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар клуби варзишии Парвиз Собиров қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матнро бо дастпарварони Федератсияи Унифайти Тоҷикистон аз ин макони зебо манзурату намоем. ёдовар мешавем ки барномаи матн бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддати ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии таҳти рақами 1 Беҳрӯз Ҳабибов. ман мехоҳам ки имрӯз ҷои аввал гирам. барои ҷой гирифтан бояд бисёр меҳнат кунам. ман ҳаракат мекунам ки ҷои аввал гирам. иштирокчии таҳти шумораи 2 Толибҷон Раҷабов. ман дар Федератсияи Унифайт 8 сол машқ мекунам ва ман 55 медал дорам. 35 таи онҳо ҷои аввал, 12 тааш ҷои дуюм ва дигарҳояш ҷои сеюм мебошад. ман ба барномаи матн омада мехоҳам ки ҷои аввалро гирам. иштирокчии сеюми барнома Мақсуд Ҳасанов. ман дар Федератсияи Унифайт 2 моҳ ҳаст машқ мекунам ва ҳоло ҳам навомӯзам. ва барномаи матн омадам ва мехоҳам шартҳоро ба хубӣ иҷро кунам. ва ман мехоҳам дар оянда парчамбардори миллат шавам. иштирокчии таҳти шумораи 4 Илёс Саидзода. ман дар Федератсияи Унифайт машқ мекунам, соҳиби 7 медал ҳастам. мехоҳам имрӯз медали 8-умро гирам. иштирокчии панҷуми барнома Бежан Нурматов. дар Ӯзбекистон чемпионати Азия ҷои аввалро гирифтам, 2 касро мағлуб кардам. ман мехоҳам дар оянда дар ҳар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷои аввалро гирам. ман мехоҳам дар барномаи матн ҷои аввалро гирам. иштирокчии ниҳоии барнома Шералӣ Аҳмадзода. ман 5 медали ҷои якум ва 5 тааш ҷои дуюм ва 2 тааш ҷои сеюм дорам. мехоҳам ки дар барномаи матн натиҷаи хуб нишон диҳам. дӯстони азиз, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Мавлон Сафаров. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамол Ҷалолов. дӯстони азиз, шарти аввали барнома машқи бодибилдинг мебошад. барои иҷрои ин шарт иштирокчии таҳти рақами 1-ро даъват мекунем. ва дӯстони азиз, акнун мебинем иштирокчии таҳти рақами 1 шарти барномаро шурӯъ намуд ва бубинед ки то кадом андоза ин амалро иҷро менамояд. нукта намонад ки ба ҳар як варзишгар 1 дақиқагӣ вақт дода шудааст. дар муддати 1 дақиқа бояд ҳар як варзишгар фаъол бошанд. ин лаҳзаҳоро, ин сонияҳои худро бояд самаранок истифода намоянд, то ки тавонанд ки натиҷаи хубтару беҳтарро манзур намоянд. хуб, албатта инҷо довар ва ҳайати ҳакамон назорат мебарад ҳар як амали варзишгаронро, хатогиҳои онҳоро ба инобат мегирад ва то ин ки аз мадди назари онҳо дур намонад ва аз рӯи ин баҳогузорӣ менамоянд. дӯстони азиз, Беҳрӯзҷон Ҳабибов амали мазкурро 34 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Толибҷон Раҷабов. ва акнун мебинем Толибҷонро ки чӣ гуна амали мазкурро иҷро мекунад. Толибҷон Раҷабов яке аз варзишгарони фаъоли Федератсияи Унифайти Тоҷикистон мебошад ки дар як қатор мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ҳатто берун аз марзи ватан дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта натиҷаҳои беҳтару хубтарро манзур кардааст ва имрӯз бошад ҳунару истеъдоди худро
аз рӯи варзиши вазнин, боди билдинг ва пауэр лифтинг саҷида истодааст. аҳсан офарин мегӯем ба эшон ки кӯшиш карда истоданд, аз ҳеҷ чиз тарсу ҳарос надоранд, аз худ боварии комил доранд ки аз ӯдаи иҷрои шаҳр ба хубӣ мебароянд ва акнун мебинем ки хело хуб моҳирона амали мазкурро иҷро мекунад. аҳсан офарин мегӯем ба Толибҷон ва ӯро зарур аст ки бояд суръати хешро баландтар намояд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. танҳо 1 дақиқа вақт муқаррар карда шудааст ба ҳар як варзишгар. ин 1 дақиқа тақдири онҳоро ҳал менамояд, яъне маҳз дар ҳамин барномаи имрӯзаи матин. Толибҷон Раҷабов амали мазкурро 38 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Мақсуд Ҳасанов. ва мебинем акнун Мақсуд Ҳасанов ин амалро иҷро мекунад. Мақсудро мебинем ки эҳтиёткорона иҷро карда истодааст, шитоб намекунад. хело хуб иҷро карда истодааст. офарин мегӯем ба Мақсуд Ҳасанов. ва дӯстони азиз ногуфта намонад ки ин вазне ки барои онҳо муқаррар карда шудааст 40 килограмм вазнро ташкил медиҳад. онҳо ана ҳамин 40 килограмм вазнро бо қувваву нерӯи даст мебардоранд. шумораи ададҳо ба 30 расид. аҳсан мегӯем. Мақсуд Ҳасанов амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 36 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Илёс Саидзода. бо иштаки довар Илёс Саидзода ба шарти барнома пардохт. бинандагони гиромӣ ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастпараварони Федератсияи Унифайти Тоҷикистон аз клуби варзишии Парвиз Собиров манзури шумо гардонида истодаем ва ёдрас мешавем ки дар клуби варзишии Парвиз Собиров тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. тамоми таҷҳизотҳои наву замонавӣ дар ин ҷо муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва дилхо нафар метавонад ба ин макони зебо омада ба варзиш машғул шавад, бадани хешро обу тоб бидиҳанд. албатта аз ҳеҷ чиз танқисӣ нест, ҳама шароитҳо пурра муҳайё карда шудааст ва танҳо машқ кардану бадани хешро обу тоб додан зарур аст барои ҳар як шахс. албатта ин ҳам агар ҷомеа солим бошад, пешравии давлат боз ҳам хубтару беҳтар мегардад. дар муддати 1 дақиқа Илёс Саидзода амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Бежан Нурматов. ва бо ишораи довар Бежан Нурматов ба шарти барнома пардохт. ва бинандагони гиромӣ чӣ гуна ки қайд намудем, албатта агар ҷомеа ҳамеша ба варзиш машғул шаванд, тамоми шаҳрвандо дар вақтҳои холигӣ бадани хешро обу тоб бидиҳанд, ҳар субҳгоҳӣ ба боғҳои дилкушо, ба боғҳои зебо, ба ана ҳамин гуна толорҳои варзишӣ бар ҳаво ташриф оварда ба варзиш машғул шаванд, ҳам бадани хешро обу тоб медиҳанд, ҳам ҷомеа солим аст, ҳам пешравии давлат, рушду нумӯи давлат боз ҳам хубтару беҳтар мегардад. беҳуда нест ки мегӯянд пешравии давлат аз солимии ҷомеааш вобастагии қавӣ дорад. ва дар ин ҷо акнун мебинем ки шумораи ададҳо ба 40 наздик шуда истодааст. офарин мегӯем ба ҳунару истеъдоди Бежан Нурматов ки хело хуб амалро иҷро кард. Бежан Нурматов дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 43 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Шералӣ Аҳмадзода. Шералӣ Аҳмадзодаро мебинем бинандагони гиромӣ, яке аз варзишгароне ки нисбат ба рақибони худ ҷисман каме хурдтар аст ва бубинед ки ба ин нигоҳ накарда боз кӯшиш карда истодааст ки амали мазкурро хубтар иҷро намояд ва ногуфта намонад ки вазни таҷҳизот 40 килограмм вазнро ташкил намудааст ва ин вазн аз ҷониби доварон, аз ҷониби ҳайати ҳакамон барои ин варзишгарон муқаррар карда шудааст. албатта ҳар як нафар бояд қувват ба тавонои ин амалро иҷро намояд.
дар инҷо довар иштирок карда истодааст ҳаят якамон то ин ки Шералӣ Аҳмадзода бидуни хатогӣ ин машқро иҷро намояд. Шералӣ Аҳмадзода дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 36 маротиба иҷро намуд ва билохира дар ин шарт Бежан Нурматов дастболо гардид. дар шарти аввали барнома Бежан Нурматов бартарии зиёд нишон доду соҳиби 10 хол гардид. Толибҷон Раҷабов бо 9 имтиёз дар хатти дуюми ҷадвал мавқеъ гирифт. ду иштирокчӣ Мақсуд Ҳасанов ва Шералӣ Аҳмадзода бо холҳои якранг ҳаштои зинаҳои сеюм ва чорумро ишғол намуданд. Беҳрӯз Ҳабибов дорои 7 имтиёз ва Илёс Саидзода бо 6 хол мақомҳои баъдиро касб карданд. дӯстони азиз, шарти дуюми барома машқи бодибилдинг мебошад. таваҷҷӯҳ мекунед ба ин шарт. дӯстони азиз, бо ишораи довар шарти навбатӣ оғоз гардид. ёдрас мешавем ки ба ҳар як варзишгар 1 дақиқагӣ вақт муқаррар карда шудааст ва дар муддати 1 дақиқа бояд ҳарчи зудтар, хубтар, беҳтар ин амалро иҷро намояд. нукта намонад ки ба ҳар як варзишгар 22 килограмми вазн муқаррар карда шудааст. бояд бо қувваву нерӯи пой ана ҳамин 22 килограмм вазнро бардоранд. шумораи ададҳо ба 30 расид. бинандагони гиромӣ, ба Беҳрӯз Ҳабибов 1 дақиқа вақт муқаррар карда шуда буд. аз сабабе ки хаста гардид натавонист ки 1 дақиқаи пурра амали мазкурро иҷро намояд. ҳамин тавр иҷрои амали ӯ 30 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Толибҷон Раҷабов. 1 2 3 4 дӯстони азиз, акнун Толибҷон Раҷабовро мебинем ки машқи навбатиро иҷро карда истодааст. ва мебинем ки оё Толибҷон метавонад ки аз рақиби худ хубтару беҳтар ин амалро иҷро намояд. албатта ин ҳамаро вақт муқаррар мекунад, ҳамаро вақт нишон медиҳад. бори дигар ёдрас мешавем ки ба ҳар як варзишгар 1 дақиқаи вақт муқаррар карда шудааст. дар муддати 1 дақиқа бояд ана ҳамин машқро ҳарчи зудтар, хубтар ва беҳтар иҷро намоянд. Толибҷон Раҷабов амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 47 маротиба иҷро намуд. навбати Мақсуд Ҳасанов фаро расид. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Мақсуд Ҳасанов машқи бодибилдингро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, ин амал танҳо ана ҳамин мушакҳои пойро мустаҳкам мегардонад, пурқувват мекунад. иҷрои ин амал махсусан ана ҳамин таҷҳизот барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои пой мебошад. ҳар нафаре ки ин амалро иҷро мекунад ва албатта барои мушакҳои пояш хело таъсири мусбат мерасонад. ва ҳар як иҷрои ин амалҳо қоидаи худро дорад. бинобар ин ба шумо маслиҳат медиҳем ки бо кӯмаку ёрии мутахассисон ва мураббиёни ҳамин соҳа ин амалро иҷро намоед. аз сабабе ки Мақсуд Ҳасанов ба хатогӣ роҳ дод, амали мазкурро ҳаят якамон 47 маротиба ҳисоб намуд. навбати Илёс Саидзода фаро расид. 1 2 3 4 Илёс Саидзодаро мебинем. 5 6
бинандагони гиромӣ, албатта фикр мекунам барои Илёс Сайзода иҷрои ин амал каме мушкилтар ба назар мерасад ва ин бори аввал аст ки ин амалро иҷро мекунад Илёс Сайзода ва боварӣ дорам ки баъд аз иҷрои ин амали аввалини худ кӯшиш мекунад ки дар оянда бисёртар бо ин гуна таҷҳизотҳо кор намояд, бисёртар ин амалҳоро бо кӯмаку ёрии мураббиёни бо таҷриба иҷро намояд. шумораи ададҳо ба 40 расид. Илёс Сайзода амали мазкурро 42 маротиба иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Беҷан Нурматов. Беҷан Нурматов машқи бодибилдингро иҷро карда шудааст. Яке аз варзишгарони фаъол, яке аз варзишгарони беҳтарини Федератсияи Уефаи Тоҷикистон мебошад, ки дар мусобиқаҳои дохили кишвар ва ҳамзамон берун аз марзи ватан дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ гӯшта онҳоро истеъдоди худро санҷидааст ва натиҷаҳои хубтар нишон додааст. аҳсан мегӯем ба Беҷан Нурматов. ва имрӯз бошад ҳунару истеъдоди худро дар ин гуна машқҳо, яъне дар ин аз рӯи варзиши вазни бодибилдинг ва пауэрлифтинг санҷида шудааст. ва акнун мебинем ки бо суръати баланд амалро иҷро кардем. Беҷан Нурматов дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 51 маротиба иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Шералӣ Аҳмадзода. Шералӣ Аҳмадзодаро мебинем. бинандагони гиромӣ, албатта ин варзишгарон ҳоло хурдсол ҳастанд, навас ҳастанд, ояндаи онҳо дар пеш аст. Албатта ояндаи давлату миллат маҳз ана ҳамин варзишгарони хурдсол, ана ҳамин варзишгарони навас аст, ки ҳоло онҳо хурд ҳастанд. онҳоро зарур аст ки бояд ҳамеша ана ҳамин гуна машқу тамринҳоро зиёдтар намоянд, машқу тамринҳои дуруст намоянд, сидқан машқ кунанд ва ин ана ҳамин таҳкунси як замимае мешавад барои ояндаи онҳо ва дар оянда онҳо албатта ба ягон мушкилӣ дучор намешаванд. ҳар як хубозмоӣ ки иҷро мекунанд албатта бидуни мушкилӣ бо осонӣ бартараф менамоянд. Шералӣ Аҳмадзода дар муддати 1 дақиқа машқи бодибилдингро 45 маротиба иҷро намуд ва ҳамин дар ин шарт Беҷан Нурматов ғолиб омад. дар шарти дуюм Беҷан Нурматов бартариро аз даст надода бо 20 хол садрнишин шуд. Толибҷон Раҷабов бо 2 хол камтар дар зинаи дуюм ҷойгир аст. Мақсуд Ҳасанов бо 17 хол ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. Шералӣ Аҳмадзода дорои 16 имтиёз буда, Беҳрӯз ва Илёс 13 имтиёзӣ дар ихтиёр доранд. бинандагони гиромӣ, барномаи матин аз клуби варзиши Парвиз Собиров идома дорад. Ин як расем ба шарти сеюми барнома, шарти навбатӣ машқи пауэрлифтинг мебошад. Барои иҷрои ин шарт Беҳрӯз Ҳабибовро даъват мекунем. Беҳрӯз Ҳабибовро мебинем. Дӯстони азиз, машқро иҷро карда истодааст. ёдрас мешавем ки ба ҳар яки онҳо 1 дақиқаи вақт муқаррар карда шудааст. Дар муддати 1 дақиқа ин амалро бояд иҷро намоянд ва ёдрас мешавем ки вазне ки онҳо бо қувваву нерӯи даст бардошта истоданд 20 килограмм вазн аст, яъне 20 килограмм вазнро ташкил медиҳад. На он қадар вазни зиёд аст. барои қувваву нерӯи онҳо басанда аст.
дӯстони азиз, албатта варзиш яке аз воситаҳои муҳимтарини муаррифгари давлату миллат аст, ки маҳз ба воситаи варзиш ҳар як варзишгари ба ору номуси миллат дар арсаи байналмилалӣ кишвари азизи хешро муаррифӣ месозад, яъне маҳз ба воситаи баланд бардоштани парчами миллӣ. берӯз ҳабибов тавонист, ки дар муддати 1 дақиқа машқи пауэрлифтингро 53 маротиба иҷро намояд. навбати Толибҷон Раҷабов фаро расид. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Толибҷон Раҷабов шартро иҷро мекунад. дӯстони азиз, бо суръати баланд амали мазкурро иҷро карда истодааст Толибҷон. шумори ададҳо ба 40 расида. аҳсан мегӯем. Толибҷон яке аз варзишгарони беҳтарин аст ва умедвор ҳастам, ки дар ин шарт натиҷаи беҳтар нишон медиҳад ва сазовори ҷои аввал мегардад. иҷрои амали Толибҷон Раҷабов 60 маротибаро ташкил намуд. навбати Мақсуд Ҳасанов фаро расид. Мақсуд Ҳасановро мебинем. хеле хуб иҷро карда истодааст шартро. шумори ададҳо ба 40 наздик шуда истодааст. кӯшиш карда истодааст. албатта ҳар як варзишгар бояд меҳнат намояд, ҳаракати зиёд кунад ва дар назди худ мақсад гузорад, аз рӯи мақсади гузоштаи хеш бояд амал кунад ва дар сурате ки амали хуб иҷро намуд, амали хубро нишон дод, метавонад ба мақсади худ бирасад. Мақсуд Ҳасанов амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 61 маротиба иҷро намуд. навбати Илёс Саидзода фаро расид. бинандагони гиромӣ, бори дигар хотиррасон менамоем, ки барномаи матнро аз клуби варзиши Парвиз Собиров бо дастпарварони Федератсияи Унифайт Тоҷикистон манзури шумо гардонида истодаем ва албатта дар ин толори варзишӣ, дар ин клуби варзишӣ шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ва дилхоҳ нафар метавонад, ки ба ин макони зебо ташриф оварда ба варзиш машғул шавад. барои ҳама имкониятҳо фароҳам аст. Илёс Саидзода амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 54 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Беҷан Нурматов. Беҷан Нурматовро мебинем. бинандагони гиромӣ, шартро иҷро карда истодааст. Беҷан Нурматов дар ду шарти барнома ҷои аввалро гирифт. шумори ададҳо аз 40 гузашт. офарин мегӯем.
беҷан нурматов тавонист ки машқи пауэр лифтингро дар муддати 1 дақиқа 65 маротиба иҷро намояд. навбати шералӣ аҳмадзода фаро расид. ва акнун мебинем ки шералӣ аҳмадзода амали мазкурро иҷро карда истодааст. иштирокчии ниҳоии барнома аст. ва дар ин ҷо мебинем ки ба хатогӣ роҳ дода истодааст шералӣ аҳмадзода. довар ишора мекунад ки бояд бидуни хатогӣ амали мазкурро иҷро намояд. шумораи ададҳо ба 50 наздик шуда истодааст. зудтар бошед шералӣ. шералӣ аҳмадзода амали мазкурро 52 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт беҷан нурматов даст боло гардид. пас аз интиҳоёбии шарти сеюм беҷан нурматов ба мисли пешин садрнишин аст. толибҷон раҷабов бо 26 хол дар ҷои дуюм қарор мегирад. мақсуд ҳасанов ҳам 26 имтиёз дар ихтиёр дорад. шералӣ аҳмадзода бо 21 имтиёз мақоми чорумро касб намуд. илёс дар ҷои панҷум баъдан беҳрӯз мавқеъ мегирад. дӯстони азиз, шарти панҷуми барнома оғоз гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт беҳрӯз ҳабибов амали мазкурро иҷро карда истодааст. беҳрӯзро зарур аст ки суръати худро баландтар намояд, зеро танҳо 1 дақиқа вақт муқаррар карда шудааст барои ӯ. бинандагони гиромӣ, албатта ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои миён бисёр фоидаовар аст, таъсири хуб мерасонад. зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. ҳар як лаҳзаву сония бояд варзишгарон самаранок истифода намоянд. беҳрӯз ҳабибов тавонист ки дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 24 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати толибҷон раҷабов. ва акнун толибҷон раҷабов бо штаки довар амали мазкурро иҷро намуд ва мебинем ки чанд маротиба амали мазкурро иҷро мекунад. ӯро зарур аст ки бояд суръати худро баландтар намояд. тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи матин бо дастпарварони муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои якҳарба манзури шумо гардида истодааст ва ёдрас мешавем ки аз рӯи унифай онҳо машқу тамрин менамоянд ва акнун бубинед ки дар ин ҷо онҳо наруи сирри худро санҷида истодаанд. шумораи ададҳо аз 40 гузашт. офарин мегӯем ба толибҷон раҷабов. иҷрои амали толибҷон раҷабов 50 маротибаро ташкил намуд. навбати мақсуд ҳасанов фаро расид. дӯстони азиз, мақсуд ҳасановро мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. шумораи ададҳо ба 30 расид.
ببینیم که سرعتش بنهایت بلند است. انا همین گونه باید هر یک ورزشگر با سرعت بلند و بدون خطاگی عمل مذکور اجرا نمایند. مقصود حسنов در مدت 1 دقیقه عمل مذکور 57 مرتبه اجرا نمود. نوبت ایلیاس سعیدزاده فرو است. اینک ایلیاس سعیدزاده رو می‌بینیم دوستان عزیز. бинандагони гиромӣ албатта гуфтам ба маврид аст ки ҳар як амале ки онҳо иҷро карда истодаанд мувофиқи қувваву нерӯи онҳо аз ҷониби ҳайати ҳакамон гузошта мешавад то ин ки ба онҳо мушкил нагардад ва онҳо метавонанд ки ин амалҳоро дар сатҳи баланд иҷро намоянд, дар сатҳи олӣ иҷро намоянд. шумораи ададҳо аз 41 гузашт. ایلیاس سعیدزاده توانست که در مدت 1 دقیقه عمل مذکور را 44 مرتبه اجرا نماید. توجه میکنیم با استعداد بیژن نورماتوف. بیژن نورماتوف رو ضرور است که باید تا آخر عمل مذکور اجرا نماید چون که در اینجا هیئت حکمون اشاره کرده ایستاده است. ما می‌بینیم که به صورت خویش رو بلند می‌نماید بیژن نورماتوف. تماشابینان عزیز، از سببی که بیژن نورماتوف کمی به خطاگی رو داد، هیئت حکمون اجرای عملی رو 60 مرتبه حساب نمود. توجه می‌کنیم با استعداد شیرعلی احمدزاده. شیرعلی احمدزاده اشتراکی نهایی برنامه است دوستان عزیز و اکنون می‌بینیم که چند مرتبه این عمل رو در مدت 1 دقیقه اجرا می‌کند. گفتم با مورد است که 1 دقیقه تنها 1 دقیقه 2 3 4 نه تنها 1 دقیقه با هر یک اونها مقرر کرده شده است که در مدت 1 دقیقه اونها باید چقدر فعال بشه، چقدر با نیروی زیاد این عمل رو اجرا نماید. شماره عددها به 40 رسید. دوستان عزیز، شیرعلی احمدزاده در مدت 1 دقیقه عمل مذکور رو 60 مرتبه اجرا نمود و از سببی که نتیجه بیژن و شیرعلی برابر است، هیئت حکمون به خلاصه آمد تا به هر دوی آنها 10 امتیازی بدهد. дар шарти чорум бежан нурматов шумораи холҳояшро ба 40 расонид. мақсуд ҳасанов натиҷаи беҳтар нишон доду аз хатти сеюм ба зинаи дуюм баромад. толибҷон раҷабов дорои 33 имтиёз аст. илёс саидзода бо 28 хол дар мақоми чорум ҷойгир шуд. шералӣ ва беҳрӯз мутаносибан мақомҳои панҷум ва шашумро ишғол намуданд.
бинандагони гиромӣ растем ба шарти ниҳоии барнома. Шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. инак дӯстони азиз, бо иштаки довар шарти ниҳоии барнома оғоз гардид ва акнун мебинем ки дар ин шарт аз миёни 6 нафар варзишгарон ки хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ мекунад. Шарти ниҳоӣ аст ва пас аз иҷрои ин шарт тақдири ҷоизадорон ва ғолибони барномаи имрӯзаи матин муайян мегардад. бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро аз клуби варзиши Парвиз Собиров манзури шумо гардонида истодаем ва бубинед ки ҳоло қувваҳо баробар аст. 6 нафар варзишгарон як хел амали мазкурро иҷро карда истоданд ва дар ин ҷо мебинем ки Берӯз Ҳабибов дигар натавонист то охир шартро идома бидиҳад, ба хатогиро дод, аз идомаи бозӣ даст кашид. 5 нафар варзишгарони дигар қувваузмоиро идома дода истоданд. мутаассифона дар ин ҷо Шералӣ Аҳмадзода низ аз идомаи бозӣ даст кашид, дигар қуввау нерӯ надошт ки ӯро боз ҳам кӯмак расонад. 4 нафар варзишгарони дигар як хел рақобатро идома дода истоданд. аз миёни 4 нафар боз мебинем ки аз идомаи бозӣ даст мекашад. дӯстони азиз, албатта ин яке аз амалҳои беҳтарин аст, яке аз амалҳое мебошад ки барои мустаҳкам гардондани мушакҳои пой, барои мустаҳкам гардондани мушакҳои миён бисёр таъсири мусбат мерасонад. ва мебинем ки акнун оҳиста оҳиста қуввау нерӯ сарф карда истодааст. дар ин ҷо иштирокчӣ таҳти шумораи 2 Толибҷон Раҷабов аз идомаи бозӣ даст кашид. 3 нафар варзишгарони дигар рақобатро идома дода истоданд ва бубинед ки пойҳои онҳо аллакай ба ларзиш омадааст. он қуввау нерӯе ки доштанд аллакай сарф намуданд. бубинед ки дар ин ҷо Бежан Нурматов чун ҳамешагӣ озод аст, худро озод ҳис карда истодааст ва ӯро зарур аст ки пойҳои худро бояд рост намояд. ва дар ин ҷо мебинем Ильёс Саидзода аз идомаи бозӣ даст кашид. 2 нафар варзишгарони дигар монданд, Мақсуд Ҳасанов ва Бежан Нурматов. умедвор ҳастем ки дар ин шарт Мақсуд Ҳасанов бо Бежан Нурматов рақиби пурқуввати худ шартро то охир идома медиҳад. каме дигар мондааст. бубинед ки дар ин ҷо аллакай қуввау нерӯи Мақсуд Ҳасанов сарф кардааст ва ба ин нигоҳ накарда боз рақобатро идома медиҳад ва билохира дар ин ҷо аз идомаи бозӣ даст кашида аҳсан мегӯяд ба Бежан Нурматов. дӯстони азиз, фикр мекунам ки ин шарт хело ҷолибу шавқовар буд ҳам барои шумо ва ҳам барои иштирокчиён. билохира аз миёни 6 нафар варзишгарон чун ҳамешагӣ Бежан Нурматов дастболо гардид. дар шарти ҳалкунанда Бежан Нурматов бартариро аз даст надод. Мақсуд Ҳасанов бо 6 имтиёз камтар дар хатти дуюми ҷадвал қарор гирифт. Толибҷон Раҷабов ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. Ильёс Саидзода ва Шералӣ Аҳмадзода дорои 37 холиянд. Беҳрӯз Ҳабибов ба мисли пештара дар зинаи шашум қарор гирифт. бинандагони гиромӣ, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи сеюми барномаи матинро Толибҷон Раҷабов касб намуд. ва ёдрас мешавем ки аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзишаҳри Душанбе ба ҳар як иштирокчӣ медалу ифтихоронамаҳо тақдим мегардад. дар барномаи матин иштирок карда ва сазовар ҷои сеюм гаштам ва ман вафтода нестам аз ҷои сеюм. дафъаи дига ман кӯшиш мекунам ки ба ин ҷо омада сазовар ҷои аввал гардам. дар оянда ба чемпионати ҷаҳон иштирок карда ва сазовар ҷои аввал гардам ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардам. мақоми дуюм бошад насиби Мақсуд Ҳасанов гардид. ҳасан офарин мегӯем ба Мақсуд Ҳасанов, яке аз варзишгарони беҳтарин буд ки тавонист ки дар барномаи имрӯза мақоми дуюмро аз они худ намояд. агар ҳар як варзишгар кӯшиш кунад ба ҳар як мақсадаш мерасад.
من کوشش میکنم که در آینده جای دوم نه و جای اول رو اشغال کنم. тамошобинон азиз, тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матн Бежан Нурматов гардид. ҳасан мегӯем ба Бежан Нурматов ки дар ҳамаи шартҳои барнома тавонист ки унвони қаҳрамониро ба даст биёрад ва бо гирифтани мақоми аввал шарафёб гардид. ҳасан офарин мегӯем ба Бежан Нурматов. шартҳо мушкил буданд. ман кӯшиш кардам ҳамашро мехоҳам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунам, ҷои аввалро гирам. тамошобинон азиз, ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матн аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. ифтихорнома ба Илёс Сайзода супорида мешавад. ифтихорнома дигар бошад ба Шералӣ Аҳмадзода мукофот шунида мешавад. ва ифтихормаи ниҳоӣ ба Беҳрӯз Ҳабибов супорида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матн ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо дастпарварони Федератсияи Унифайти Тоҷикистон аз клуби варзиши Парвиз Собиров манзури шумо гардид. бовари комил дорем ки барномаи имрӯзаи матн ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.